ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро поделиса кунед дар имо ба сабтон. марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҷӯйбодом гуфтага ҳастад. чортепа, канечкаи 55 ози райони Сино уже гузаштага ҳастад. шаҳри Душанбе, райони Сино, ҷӯйбодом, чортепа, канечкаи маршруткаи 55. обшибадрон 4 сотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор, дута подвал, дута даврӯза аз ду тараф, даврӯза аз поён ва аз боло даврӯзада ҳуҷҷатош ҳаста дарахтони мевадиҳандаи ҳар гуна, обсвет дар дуруни хона. ҳар як хонаҳо мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастад, термиз, кондитсионерам дорад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастад, даромада зиндагӣ мекунад. ремонтош нав кардагӣ ҳастад, хонашам хонаи замонавӣ нав. дӯстон азиз, ин хона фақат асосан вариантҳои алишӣ дорад, ки ба ягон квартираҳои чорхонага мега боша аз шаҳри Душанбе мегӯяд алиш мекунем, яъне ки агар ҳамхали вариантҳо дошта боша фақат ба квартираи алиш. агар ки ради интерес кадоме ки мехарад, нархи хона мегӯяд 500 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. кадоме квартира алиш дорад, ба чорхонагам хеле чизош бисёртар боша мега алиш мекунем. хоб, рақамо мегафоншон аст, кор мекунад ва дар ин рақамошон имо, ватсап ҳама чӣ пайваст дорад. хона гидаш маҳкама, ҳар як кадомшон даврӯзаҳои нав, трезаҳои нав, ремонтҳои ҳамаш 100%, люстра ҳамаш, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, баня, кухни, аловхона дорад. ина дар сурат ҳамаш маълум аст. рақамошон нависида аст, метавонед ки бештар маълумот шавед, ки илтимос одамоне ки намехаранд, алиш намехаранд, беҳуда мегӯяд занг назананд, барое ки одами коргаре мега соҳибшон. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага ҳастад, дар политехникум, канечкаи маршруткаи 7 гуфтага ҳастад, соҳибшон. политехникум, маршруткаи 7. духонага квартира ҳастад, ки дар якум ошӯна қарор, доми 6 ошӯна ҳастад, ки дар дуюму якумаш қарор дорад. обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухни, обшим 38 квадрати метра мегӯяд даруни хона. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ, абои часпондагӣ ҳастад, фақат ҳамин чизи чоратона оварда даромада зиндагӣ мекунед. обсвет, ошхона, баня, кухни ҳамаш қоидавӣ. шаҳри Душанбе, райони Сино, политехникум, канечкаи маршруткаи 7. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо муомилаам карда мешавад. дар рақамошон навистага ҳастад, метавонед аз ҳамин рақамҳои мегафон пурра маълумотша гиред. фақат одамони харидор. аз шумо хоҳиш, ки лайкҳоро гузоред ва навора поделисаш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад аз шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, дар тарафҳои семензавод гуфтага аст, аз роҳи калон мегӯяд то хонара мегӯяд, обшим 700 метр роҳ ҳастад, роҳуш мегӯяд то хонара асфалтай. наздикиш дар мактаб, мағоза, ҳама чи медпункт ҳастад. обшимадрон 4 сотиқ замин дорад, ки ду дар хонаи вереминка кардагӣ тайёра, ки хона хай средни ремонт дорад. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, обсветам дорад, ҷои хуб дар мегӯяд, хай ҳамин Душанбе дохил мешавад. тарафи семензавод гуфтага ҳастад, соҳибшон. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе. мактаб, мағоза, медпункт мегӯяд дар наздикии хона, ба пеши хона мегӯяд дайроя, каналам ки об мегузарад, як калидорам дорад. средни ремонт дорад хона, хонаи навсохт ҳастад. ина рақамошон ҳастад, нархи хона мегӯяд 160 000 сомонӣ аст, бардорам бо арзон карда метия мега соҳибшон. 160 000 сомонӣ. кадоми шумо ки хайдор бошед, ина рақамо мегафоншон ҳастад, метавонед срочно тамос гиред.
квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон аз шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтага ҳастад тарафи 7 километр. Дигарҳои маълумоти пурраша дӯстони азиз аз соҳибашон пурсида мегирем. Якхонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 29 квадрати метр, обсвет, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Доми 4 ошӯна мегӯяд дар сеюмаш қарор дорад. Доми кирпични 4 ошӯна дар сеюмаш қарор дорад. срочно мефурӯшад бо нархи 250 000 сомонӣ бо арзона мешавад. Дута мактаб, дута садик ва масҷид мегӯяд наздик мегӯяд, дорухона, аптека мегӯяд дар пеши дом ҳастад ва мағозаҳои калон мегӯяд дар пеши дом ҳастад. ҷои беҳтарин ремонтш мегӯяд, ремонти хуб ҳастад, барои зиндагӣ мешавад. 250 000 сомонӣ ҳастад, бо арзон мекунанд. рақамошро нависидаги маромад занг занед. агар шумо дар онхали квартираҳои фурӯшӣ ёки хона ёки замин, мошин, ягон техника, ягон гову мола, ягон мисол мол ҳам боша барои фурӯхтан бадорон, фарқ надорад. мисол техника, гову мола инам хел суратша гирифта қатъи маълумотҳои пурраш, нарх навош, номерои рақам телефонтона инам хел нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мемонем. агар шумо ягон хонахар, квартирахар, заминхар бошед, дар комментария пурра карда нависед ки аз куҷо мехарен. мо албатта ҷудо карда мисол ёфтем, пешкаши шумо мепартоем. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтага ҳастад соҳибшон назди масҷиди Мавлоно. ҳамин хел гуфтиянд. обшон бадро заминашон 4 сотих замин ҳастад ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, баня, кухнӣ отделни дорад. свет қатъи об мегӯяд пазитияни ҳастад, кухнӣ отделни, даруни хонаҳо ремонт дорад. гирди хона мегӯяд маҳкам ҳастад. ҳама шароитош муҳайё. шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур назди масҷиди Мавлоно гуфтага ҳастад соҳибшон. хаб маълумотҳои аниқ ва пурратарша аз ҳамин рақамҳо метавонед занг зада гиред. ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. хона ремонт кардагӣ 100%. мисол отделни ошхона, баня, кухнӣ, ҳоҷатхона дорад. боз дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлишам битон кардагӣ ҳамаш 100%. нархи хона мегӯяд 360 000 сомонӣ ҳастад, бо арзон савдо ҳам мешавад. ҷои хуб дар мегӯяд, омода бинед. ҳамаш ремонтҳои замонавӣ. маромад рақамошро тисела занг занед. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад аз шаҳри Ваҳдат дар райони Сомониён гуфтага ҳастад соҳибшон. квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, районе ки ҷамоати Сомониён. духонага квартира ҳастад дӯстон, дар 6 ошӯна қарор дорад. 54 квадрати метр, обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухнӣ, ҳуҷҷатош мегӯяд ҳамаш аз ҳисоби худам мегӯяд, ҳуҷҷатша мегӯяд худамо када метиҳем. харидори аниқ боша мегӯяд ҳамин квартира мегӯяд срочно сум дорад кунад, срочно бо нархи арзон метиҳем мегӯяд. ин ҳамин квартира ҳозириш нархша 230 000 сомонӣ гуфтаистанд. агар мегӯяд наличи сум кати харам бо арзон када метиҳем, ҳуҷҷатша мегӯяд худамон ҳамаша када тоғори када дар номшон метиҳем мегӯяд соҳибшон. рақамо мегафоншон нависага ҳастад бардони азиз. ина марҳамат занг занед. одамоне ки мегӯяд намехаранд, илтимос мегӯяд нороҳат накунанд, барое ки срочно мегӯяд сум дорад кунад, барои ҳамин квартира фурӯш намудиянд. ина хай дар сурат ҳамаи квартира маълум ҳастад. маромад мехаридагӣ тамос гира. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар ҷамоати Туйчиев гуфтага ҳастад. деҳаи пешинаш мегӯяд Қулоқтепа. ҳамин хел ҳозир гуфта дӯстони азиз, яъне ки деҳаи пешинаш мегӯяд Қулоқтепа, ҳозираш мегӯяд Роҳатӣ, яъне ки деҳаи Роҳатӣ, ҷамоати Туйчиев. дигар маълумоти пурраша мегиред ҷамоаташ. обшо дӯстони азиз, заминашон 4 сотих замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага ки хонаи нав ҳастад ки якта калидор, ошхона, баня, кухнӣ, дегдонхона, ҳезомхона ҳам хел чизо дорад. гирди хона маҳкам ҳастад мегӯяд обсудад. заминаш мегӯяд зиёдтар мегӯяд, қариб мегӯяд 5 сотиха мегӯяд, қариб мисол 4.5 сотиха мегӯяд, яъне ки ҳамира 4 сотих ҳисоб кардиам. ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад мегӯяд. дута мисол як калидор, ду хонаи ремонтдор ҳастад мегӯяд, бо якдига верандам ҳастад. ба квартира мегӯяд алиш мекунем, ягон духонага боша мегӯяд аз шаҳри Душанбе, ягон ҷой дига мисол ҳамин хел вариантҳои алиш дорад. метавонед ки вариантотона пешниҳод кунед. нархи хона 250 000 сомонӣ. алиш ба квартира кадоми сумкати мегирад, муомила мешавад. маромад тамос гиред. боз квартираи навбатии мо ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ду гуфтага ҳастад. лаби роҳ дар навастройка дом ҳастад. уже
омода дӯстони азиз. Духонага квартира ҳастад дар панҷум ошӯна қарор дорад. 42 квадрати метр обсвет ҳастад. ошхона байни як охунӣ дорад. дар наздикиш мегӯяд яъне ки садик ва мактаб ва чанд намуд мегӯяд транспортҳо мегӯяд ба пеши дом мегзарад. ҷои беҳтара мегӯяд шаҳри Душанбе, райони Зарафшон 2. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 240 000 сомон. дӯстони азиз, бо муомила мешавад. хона омода тайёр аст. дар тирезаҳои нав, абои зиндагӣ ҳамаш қоида, фақат ҳамин чизи чоратона гирифта омода зиндагӣ мекунед. отдельна кухни, ошхона, баня, кухни ҳамаш ҳастад. хай бисёри баъд гап намезанед. рақамҳошро нависта гаста мегафон. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоте квартираи арзонак буданд дӯстоне ки аз ҳамин территория ҳамин хел квартира сироғ карданд. марамат срочно занг занед. аз шумо хоҳиши мо ки бардорон лайкотон гузорен дареғ надорем ва силкаи навори мо дар ватсап имотон поделиться кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. аз шаҳри бохтар ҳастад ки дар ноҳияи вахш гуфтага ҳастад. ҷамоати ваҳда деҳаи файзбахш. шаҳри бохтар яъне ки ноҳияи вахшаш мешавад. ҷамоати ваҳда деҳаи файзбахш аз шаҳри бохтар хело поён ҳастад. даже аз райони вахшам поёнтар яъне ки деҳа ва қишлоқ ҳисоб мехӯрад. обшум дӯстони инҷада хай камтар заминошон арзонтар ҳастад ки нархи ҳамин хонача қатъи замин мегӯяд 35 000 сомон. 10 сотиқ замина як хоначаи времека дорад, ки гирди хона хуй ҳастад. об свет мега ҳастад. ҳаминҷа куб гем ҳамчун замин ҳисоб мехӯрад. сертификат мегӯяд ва техпаспорт дорад. 35 000 сомонӣ гуфтага ҳастад. бо хай қатъишон гап мезанен, маълумотҳои пурра аниқташа мегирен. як хонаи временка ва 10 сотиқ замин, ноҳияи вахш, ҷамоати ваҳдати файзбахш. рақамҳо мегафоншон ҳастад. срочно мегӯяд мефурӯшем. марамат дигар маълумотҳои аниқташа гирен. квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода гуфтага ҳастад. соҳибшон маҳаллаи 4 яъне ки шаҳри Турсунзода маҳаллаи 4 назди военкомат гуфтага ҳастад. соҳибшон назди военкомат. духонага квартира ҳастад дӯстон. дар дуюм ошӯна қарор дорад. 56 квадрати метр ки доми 6 ошӯна дар дуюмаш қарор дорад. 56 квадрати метр бо об свет таъмин ҳастад. ошхона баня кухни дорад. ҷои бениҳоят хуб дорад. мегӯяд бинои хуб мегӯяд яъне ки бино уже мегӯяд фармони қабулиша мегӯяд гирифтага ҳастад. даромада зиндаги кардан мегӯяд мумкин аст. доми нав ҳастад. тирезаҳои пластикӣ, абоёи нав, хона ремонти нав кардагӣ ҳастад. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бозам мегӯяд муомила савдо кардан метавонед. мегӯяд марамат вариантҳои беҳад хуб гуфтага ҳастад. соҳибшон на рақамҳошро навистага ҳастад. срочно тамос гиред. боз квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри бохтар дар тец гуфтага ҳастад. соҳибшон шаҳри бохтар қурғонтепа дар тец яъне ки маркази шаҳр мешавад. хело ҷои хуб дорад. якхонага квартира ҳастад ки дар 9 ошӯна қарор дорад. обсвет ҳастад. ошхона баня кухни. ҳамин квартира метавонед ки шумо ба духонагам яъне ки табдил диҳед. кӯчаи борбад мега рӯпарӯи яъне ки телестудия дӯстони азиз ки пеши мактаби 12 мешавад. наздики сомонӣ яъне ки ва чораҳат ҷои беҳтарин ҳастад ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастад. ошхона баня кухни. мисол хай акр нагуфтиянд ки мисол ҳамин кухни гарнитур, мошинка, холодильник ҳама чизо инаша нагуфта қатъиш метиҳанд. намета инаша хай қатъи худчон маслиҳат мекунем. нархи квартира мега 200 000 сомонӣ ҳастад. бо арзонтар ҳам мешавад. муомилаи хуб дорад. рақамҳошон рақамҳои мегафон ҳастад. камтаре дигар муомила карда ремонтҳои замонавӣ евроремонт кардагӣ. марамат метавонед тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ ҳастад ки дар 32 микрорайони шаҳри хуҷанд ва доми 57 яъне ки маркази ҳамин шаҳр мешавад. 32 микрорайон маҳаллаи 32 доми 57 шаҳри хуҷанд. духонага квартира ҳастад дӯстони азиз. дар сеюм ошӯна қарор дорад. 44 квадрати метр ки обсвет ҳастад. ошхона баня кухни ҳамаш 100%. ремонти хонаро мегӯяд нав кардагӣ ҳастад. хона мегӯяд без посредника яъне ки соҳиби худашон қайтон гап мезанад. телефоншонро вардошта срочно мегӯяд пул дар кор шуда. без посредник ремонтҳои замонавӣ ҳамаи шароитош таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. 44 квадрати метр. хоб мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 288 000 сомонӣ. бардони азиз бо ҳамина мегӯяд арзонтар кардан метиҳем. хай баъзеошон мисол срочно мегӯяд сум дар кор ҳастад. барои ҳамин арзонтар мекунанд. хайна мисол ҳамин квартира шумо метавонед савдо кардан гирен. боз мегӯяд савдо ҳам дорад. на рақамҳои тселшон навистага буданд дӯстоне ки аз шаҳри хуҷанд ҳамин хел квартира сироғ карданд. марамат метавонед тамос гирен. хоб ин буд дӯстони азиз 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда.